Узбекистон барнома дорад, ки дар канори шоҳроҳи бузург ва кӯчаҳои ин кишвари дорои 30 миллион аҳолӣ силсилаи масҷидҳои хурдро бунёд кунад. Анвар Қори Турсунов, имоми аршади Тошканд, рӯзи 15 январ ба радиозодӣ гуфт, ки масҷидҳои хурд ба хотири таъмини ибодати панҷвақтаи мусулмонон бунёд мешаванд. Як мақоми кумитаи давлатӣ дар умури дин ба радиозодӣ гуфт, ки ин масҷидҳо ҳамчунин ниёзи сайёҳони хориҷӣ аз кишварҳои мусулмониро бароварда месозанд. Ӯ афзуд, ки агар чунин дархост аз тарафи адюни дигар низ ироа шавад, ҳукумат хоҳиши онҳоро иҷро мекунад. Мақомот мегӯянд, ки 22 масҷиди хурд ба зудӣ дар Тошканд бунёд мешаванд. Азиз Абдухолиқов, мақоми баландпояи соҳаи сайёҳӣ, рӯзи 15 январ гуфт, ки бо ҳадафи ҷалби сайёҳони бештар аз давлатҳои мусулмонӣ дар оянда утоқҳои 10% меҳмонхонаҳо бо китоби Қуръон таъмин хоҳанд шуд. Абдухолиқов ҳамчунин гуфт, ки дар 30% ҳуҷраҳои меҳмонхонаҳо қибла барои намозгузорон мушаххас хоҳад буд. Дар замони раҳбарии президенти пешини Узбекистон Ислом Каримов, ки зимоми давлатро дар ин кишвари мусулмоннишин аз соли 1989 то замони маргаш дар даст дошт, мусулмонон аз камтарин ҳуқуқҳои мазҳабӣ бархурдор буданд. Президент Шавкат Мирзиёев, ки баъди марги Каримов ба қудрат расид, бо ҳадафи берун кардани кишвараш аз инзиво, ислоҳотеро дар самти иҷтимоӣ ва иқтисодӣ ба роҳ мондааст.